номи видео хеле ҳам даҳшатнок навишта шудагиае, лекин худи видео боша аз номашда дида даҳшатноктарае. Ҳамин қадар даҳшатноке ки мешавад дар асоси филмҳои ужасиву ё ин ки аз идам бадтар ба навор бигирӣ. Даҳшати ҳодиса аз филм дида бо дароне мешавад ки ин дар асл рух додагиае ва ҳодисае ки шумо мебинед бо одамҳое ҳастанд ки ин гуна одамо зиндагӣ кардагианд дар замини мо. Бовар кардан душвор мешавад, лекин ҳақиқат дора мутаассифона. Ҳамада салом дӯсто, хуш омадем ба канали Эсем Шарипов ва бо шумо ҳастам ман муаллифи канал Муҳаммад Шарипов. Имрӯз рубрикаи криминални расследованияҳо. Лайк мондана барои дастгирӣ кардани барномаҳо фаромӯш накунед ва оғоз мекунем барномаро. ва пеш аз оғози барнома дӯсто, шумо медонед ширкати Парвоз Авиара, касе ки зиёрати хонаи Аллоҳ карданияй, ҳаҷи умра фарзӣ бо тамоми шароитош метавонед муроҷиат кунед бо ин ширкат. Роҳбаладони бо таҷриба, меҳмонхонаҳои замонавӣ бо ҳама шароитҳо фаровонае. Ва дӯсто, чӣ гунае ки мебинед дар байни рақамҳо ҳарфҳо ҳастанд. Ҳарфҳоро дар вақти рақамчинӣ албатта ки аҳамият надиҳед, танҳо рақамоша бичинед. 17 декабри соли 1970 дар хонаи доктор Валтер Транквлер тақтақи дар мешавад. Вақте ки Валтер дара мекушояд, дар пушти дар ду мард мебинад ки айни замон суратоша шумо дар рӯи экран мебинед ки либосҳои сиёҳ доштанд. Аз ин ду шахс марди калониш мега ки ино хешовандони ҳамун духтаре ҳастанд ки дар ин хона кор мекунад. Сабина Александер. Сабина дар хонаи ин доктор ҳамчун хизматгор кор мекард. ин ду мард аз доктор хоҳиш мекунанд ки бояд бо Сабина вобихӯранд. Доктор хоҳиши ин ду мард рад накарда, ӯро ба дохили хона даъват мекунад. Ахудаш боша ба тарафи ошхона барои ҷеғ задани Сабина равона мешавад. дар ин вақт Сабина сабзавот реза карда истабад барои субҳона тайёр кардан. ҳангоми шунавидан ки ду мард ба суроғи ӯ омадагианд, корда дар стол монда ягон сухан ногуфта аз пушти доктор ба тарафи ин ду шахс равона мешавад. ба он нигоҳ накарда ки ин ду мард худшона хешовандони Сабина гуфтагӣ буданд, барои доктор каме боварнакарданӣ ба назар мерасид. аз ҳамин хотир доктор ӯро танҳо намемонад ва ҳамин хеле ягон зарурият набуд ки гапҳои ӯро гӯш кунад, чунки бе инам дар ӯ тарафи ҳуҷраам ки намебуд мешнавид, чунки ӯ баланд гап мезаданд. баъд як дақиқа ино як чизеро нақл мекунанд ки доктор Валтер шах мешавад дар ҷош. баъди ин суханҳоро шунавидан, доктор фикр мекунад ки дар ин ҳолат чӣ гуна метавонад ки кӯмак кунад ба Сабина ва як нигоҳи умедвор ба тарафи ӯ равона мекунад, ки дар ҷавоб мебинад ки Сабина дар кадом ҳолат аст ва дар кадом ҳолат қарор доштани Сабина баъди шунавидани чунин гапҳо марда якбора ба ҳайрат меорад. ин чӣ гуна гапҳо буд? барои чӣ хотир доктор Валтер шах шуд? барои ра фаҳмидан мо мегзарем ба як чанд даҳсола қафо ба оғози ин саргузашт. ман мехостам хотиррасон кунам ба шумо ширкати Парвоз Авиара. ин ширкат ба шумо имконият метиҳад ки ба даст биёрем билетҳои ҳавопаймо ба тамоми ҷаҳон ва ба нархи хеле ҳам дастрас. худо ва шукр рафтем границаро перешкат кардем омадем. ва ҳамчунин метавонем ки сарҳад бигзарем тавассути самолёт ва айни замон боша тамошо мекунем сухани муштариёша. саҳар соати 5:30 аз Екатеринбург буромада будем. 100% буд братан, чётко рафтем ба ёрдами шумо гузаштем братан. охирҳои соли 1930 Харалд Александере ки дар он вақт ҷавон буд, вомехӯрад бо як мард бо номи Ҷорҷ Реле. вохӯрии ё дар Олмон дар Гамбург баргузор мегардад. Реле дар он вақт сардори як ҷамъияти Лорбар буд. ин як гурӯҳи динӣ буд ки таъсис дода шудагӣ буд аз тарафи Ҷейкоб Лорбар. аъзои ин ҷамъият хеле ҳам сахтгир буданд. аз дигар шахсое ки дар ҷамъияти ӯ набуд, одамони бад меҳисобиданшон. Харалд бо ҳамроҳии ҳамсараш Драгма аъзои ана ҳамин ҷамъият мешаванд. Харалд боша наздик мешавад бо сардори ин гурӯҳ Ҷорҷ Реле. ин гурӯҳ на он қадар гурӯҳи калон буд. дар тамоми таърихи вуҷуд доштана шумораи аъзои ӯ аз 1000 ҳеҷ вақт зиёд намешуданд. албатта фаҳмида мешавад ки Реле хеле ҳам пир буд ва танқисӣ мекашид аз бисёр бемориҳо. Харалд боша дар вақтҳои охири ҳаёти ӯ уранигобин мекард ва баъди марги ӯ эълон мекунад ки Реле маҳз ҳамира сардори ин гурӯҳ эълон кардагиае. албатта ки бародаро аз ин сипас майра секта мегум, чунин гурӯҳҳоро секта номида мешавад
барои чӣ шумо баъдан мефаҳмед. Ман ҳатто дар бораи сектам видео кардагӣ ҳастам дар ҳамин канал. яъне ки дар байни ино ҳисобида мешид ки сардори ин ҷамъият метавонад ки рост бо яъне ки ӯ ҳамчун христианин буданд бо Исус Христос суҳбат кунад. Ва Харалд ба ӯ мегӯяд ки Исус ба ӯ гуфтагиае ки ба наздикӣ ба замин миссия мефарояд. яъне ки чӣ гуна медонед шумо дар байни дини мо ҳам ҳастанд ҳамин хел одамое ки чунин одаморо гумроҳ мекунанд, яъне ки миссия ки ҳамчун паёнбар чӣ гуна ин кор рух метавад ва чӣ гуна ӯ ба замин мефарояд муҳим нест. муҳимаш оне ҳастае ки ҳама бояд ӯро гӯш кунанд. мегӯяд чӣ гуна ва кай ин кор мешавад. ӯ мегӯяд ки аз Исус Христос мепурсад. ҷавобша мегавад. аъзои ин секта ин корро тақрибан 10 сол интизор мешаванд. ҳамин гуна соли 1954 Харалд Драгма фарзанд ба дунё меоранд. ин фарзанд писар буд бо номи Фрэнк. аллакай фаҳмидед чӣ гап мешавад. Мас Харалд ҳамира паёнбар эълон мекунад. ҳамин кӯдаки худшона. албатта одаме ки чунин унвон дорад барои худи ӯ ҳам душвора ин кор. яъне ки ӯ кӯдакӣ надошт бигем мешавад. чӣ коре ки ӯ мехост дарҳол амалӣ мегашт аз тарафи дигар аъзои ин секта. барои чӣ? бале ӯро паёнбар меҳисобиданд. лекин даҳшаташ баъдан заҳр мешавад вақте ки ӯ ба синни 14 мерасад. яъне ки дар ин синни сол диққати Фрэнка ҷалб мекунанд духтаро. яъне ки талаботи ҷинсиш дар ӯ бедор мешавад. лекин чӣ гунае ки шумо медонед ин секта дигар одамоеро ки аъзои ин секта ҳисобида намешиданд барои ӯ одамони бад буданд. пас одами беруна наметавонад ки Фрэнка розӣ кунад дар талаботҳои ҷинсиш. ин талаботи ӯро рад карда ино наметавонанд ку ба фикри худшон ба чӣ гунае ки меҳисобиданд паёнбараш меҳисобиданд. так фаҳмидестен ки чӣ гуна даҳшат акун сар мешавад. ягон кас аз аъзои дуруни худшон аз аму ҳазор одама гирифтанд? Не, даҳшат аз ин дам бадтар буд. талаботи ҷинсиро модараш ва духтарои ӯ иҷро мекард. яъне ки апаош. шумо дар рӯи экран мебинед Драгма, модараш Петра, апаш 15 сола, Сабина ва Марина. ба зудӣ як апаш Петра дар бораи робитаи худшон бо Фрэнк ба яке аз ҳамсинфош мегӯяд. онеро мегӯяд ки рашк мекунад Фрэнка ба дигар хоҳарову модараш ва ҳамчунин дар бораи корҳои ҷинсие ки дар оилаи ӯ рух метиҳад нақл мекунад ба ҳамсинфош. аввалан ин овоза паҳн мешавад байни ҳамсинфо. баъди чӣ байни волидайни ин ҳамсинфо. баъди чӣ ӯ маҷбур мешаванд ки олмона тарк кунанд барои оне ки коре ки ӯ мекарданд мардуми беруна қабул надоштанд. чӣ гуна ӯ ҳаёт мегзаронданд ҳаёти оилавишон ва маҳз корҳои ҷинсие ки дар байни оила рух медод. дар ин вақт модари ӯ Драгма мерос ба даст меорад. соҳиби хона дар Испания мешавад, дар ҷазираи Тенериф. атрофи ӯ ва ҷои истиқоматшон тағйир меёбад, лекин тарзи фикру тафаккуршон ва дине ки ба худшон меҳисобиданд бетағйир мемонад ва Фрэнк ҳоло ҳам паёнбар ҳисобида мешид дар байни ӯ. астағфируллоҳ, чӣ гуфтастем. ва ҳар як чизе ки ӯ мегуфт барои оилаи Александер, гуфтаҳои ӯ ҳамчунин гуфтаҳои Исус Христос ба ҳисоб мерафт. чӣ гуна ки шумо медонед христианино Исус Христоса худо меҳисобанд. акун дар ҳолате ки мо тамоми саргузашта фаҳмидем, мегзарем ба 17 декабри соли 1970. чӣ гуна ки аллакай шумо медонед ду шахсе ки ба хонаи доктор омадагӣ буданд и Фрэнк ва Харалд Александер буд. ва ин ду шахс хонаи доктор барои суҳбат кардан бо духтаре омаданд ки дар хонаи доктор кор мекард, яъне ки Сабина. ва чӣ суханҳо буд ки доктора ба ҳайрат овард дар уҷа. падараш суханҳоро пинҳон намекунад аз докторе ки дар ӯ хона қарор дошт ва ба Сабина мегӯяд: мо модару апоитро куштем. акнун навбати тай. маҳз ҳамин суханҳое буд ки доктор Валтер ба ҳайрат омад. ва чизи дигаре гуфтам ки якбора ӯ дар ҷо шах шид чӣ буд? оне ки чӣ гуна духтар ин суханҳоро қабул мекунад. яъне ки дар ҷавоб Сабина дасти падараша гирифта дар параи рӯи худаш мемонад ва мегӯяд ки хуб падар, ман фикр мекунам ки шумо ҳамаша дуруст анҷом метиҳед. баъди ин суханҳоро шунавидан фикре ки ин духтара кӯмак кунад сари доктора тарк мекунад ва ӯ давида ба ҳуҷраи худаш ворид шуда дарша маҳкам мекунад. бале, доктор Валтер дар ин ҳолат занг мезанад ба пулис. ҷолибиш дар инҷа оне ҳастае ки шахсое ки
айни замон иқрор шудан дар бораи се куштор хонаи Валтера тарк намекунанд, яъне ки аз уҷа фирор намекунанд ва намефаҳмиданд ки барои чӣ ӯро дастгир мекунанд, ба кадом кор вог нагӯранд. Акун гап мезанем ки шаби гузашта дар хонаи Александр чӣ рух дод, ки чӣ гуна ӯро киштанд ҳамсару дигар духтароша ва барои чӣ хотир Сабина ин хабара ин қадар хуб қабул кард ва розӣ буд ки худшан бикушанд. Шоми 16 декабр Драгма Александр ба ҷойгоҳи хоб равона мешавад. Як лаҳза ӯ бедор мешавад ва канори худаш писарша мебинад, Френка, ки оҳиста мега вақт расид. ӯ вешилкара гирифта ба сари модараш зарба мезанад. Дар ин садоҳо шавҳараш меояд. Дар ҳолате ки писараш ӯро ба вешилка латукуб карда иста буд, ӯ зиддият нишон наметиҳад. Ба фуг мезанад, дар ҷойгоҳ рӯша поён мекунад, қарор меистад. баъдан муайян карда мешавад ки мувофиқи қонуну қоидаву фаҳмиши ин оила ӯ ҳисоб мекардаанд ки зан наметавонад тоза бошад. дер ё зуд дар бадани ӯ шайтон медарояд. акай ин кор рух метиҳад, танҳо паёнбар медонад. А дар ин ҳолат кӣ буд? Френк. Ва ягона роҳ ки зана аз ин кор наҷот битии, ҷонша, яъне ки рӯҳша наҷот битии, и оне ҳастае ки бояд ӯро бикушӣ. тамоми занҳое ки дар хонаи ӯ буданд ин гуфтаҳо қатъӣ розӣ буданд ва қабул доштанд. аз ҳамин хотирае ки вақте ки ӯро киштанд ягон зиддият нишон надоданд ва ҳамчунин Сабина ҳам ин гапа хуб қабул мекунад. вақте ки Френк ба вешилка дар сари модараш мезад, Харалд, яъне ки шавҳари Драгма ва падари Френк дар роял музикаҳое мезанад, ки дар церкв менавозанд, агар касе шунавидагӣ бошад дар ягон филмҳо. дар садои роял духтарои Драгма бедор мешаванд, Марина ва Петра. вақте ки ҳодисаро мебинанд, мефаҳманд чӣ кор рух додааст ва оҳиста дар замин нишаста интизор мешаванд навбати худшона. баъдан Френк аз пушти ӯ омада ба мисли ки модараш латукуб мекард ба вешилка, дар сари ӯ ҳам задан мегирад дар назди чашми падараш. аз латукуб кардан бо вешилка ӯро намебаранд ва меравад ба анҷомхона ба сари молоток. дар ин вақт шахсое ки дар кадом ҳолат қарор доштанд, аллакай шумо метавонед фаҳмед, интизор мешаванд баргаштани ӯро. баъди анҷом ёфтани ҳамаи кор дили Драгмара мебаранд мегиранд, ҳамчун ба мисли як чизе ки қурбонӣ мекунӣ. албатта ки ӯ ҳамаиро як тараф мондан дар кор ки ҳо одам наметавонист ки паёнбар боша, хай девона буданд, ман намедонам, хай мумкин ягон дигароро фреб карданд то ки боваршон кунанд, то ин ки ҳурматшон кунанд. лекин ҳаракатошона чӣ гуна дар назди дигар аъзоҳои худи ҳамин секта мефаҳмонанд. ин даҳшате ку. рӯз мешавад, Френк Харалд ҳамон мегиранд, сар даҳаншона мешӯванд ва ба хонаи доктор Валтер мераванд барои анҷом додани коршон, яъне ки бояд Сабинаро ҳам бекиштанд. лекин ба ҷои ин хушбахтона ӯро дастгир мекунанд. даҳшати ин кор оне ҳастае ки чӣ гуна гуфтем дар аввал, ӯ наметавонистанд фаҳманд ки барои чӣ ӯро гуноҳгор кардаистанд дар умум ва боз фахр мекарданд аз ин кори кардашон. суди ино 2 сол давом мекунад. гарчанде ки ғайриёдӣ ба назар нараса, таъриф кардану фахр кардан аз ин кор сабаб мешавад ки ӯ озод шаванд. чӣ? мувофиқи қонуни Испания дар он сол бояд ки инора ҳукми қатл медоданд. лекин рафтори ӯ сабаб мешавад ки ӯро ҳамчун девона эълон кунанд. бале, ӯро ба девонахонаи маркази Мадрид равона мекунанд барои кӯмак кардан. ягона одаме ки дар ин кор зинда мондагӣ буд Сабина. акун фикр кунед ки Сабина дар ин кор чӣ мегӯяд? зора мекард аз мақомотҳо ки чӣ? бовар намекунед. зора мекард ки ӯро назди бародару падараш равон кунанд. бале, ин кора фаҳмиданаш душвор, лекин мешава бародаро. ин ба мисли ҳамоне ки ман дар веб канал барнома дорам, чӣ гуна мешава одама маҷбур бисозӣ ки ҳақqa дида аз ҳақ рӯ бигардонаву тарафи ноҳақ шавад. ҳамин хеле мешава одаморо мекунанд ва ин хеле одамо дар байни мо ҳаст, дар байни ҳамин корбори ютубам ҳаррӯза шумо мебинед. рӯи рӯшод одаме ки ноҳақай тарафдориш мекунанд ва ҳақш мегӯянд. бале, ӯро ба назди бародару падараш роӣ намекунанд ва баъдан ҳамин қадараш маълумае ки ба яке аз монастирҳои Мадрид равона шудагиай. ҳаёти баъдиш чӣ мешава, иш маълум нест. бале, дар ҳамин ҷа метавонистем бигем ки
видео ба поён расид, лекин бо як павароти дигар рух медиҳад. соли 1990 вақте ки Фрэнк 36 сола ва падарию Харалд 61 сола буд, ӯ метавонанд ки аз девонахона фирор кунанд. Интерпол ӯро ҷустуҷӯ мекунанд, яъне ки ба тамоми ҷаҳон мекуфтаншон. бале, дастгир кардашон наметавонанд ва то ҳол маълум нестае ки бо ӯ чӣ шид ва куҷо шиданд. аз шумо боша метавонед ки фикри ҳақтиқатонро дар комментария бинависед ки бо ӯ чӣ шид ва ӯ дар давоми ҳаётшон баъди фирор кардан чӣ коро карданд ва дар умум чӣ гуна ӯ тавонистанд ки аз Интерпол пинҳон шаванд. лайк мондана фаромӯш накунед. агар ки веб канал лозимтон бошад, ссилкаш дар рӯи экрани шумо. ҳамада хайр, то видеоҳои оянда.